Ҳунарманд аз пайи чӣ аст? Ҳама вақт аз пайи эҷодиёт ҳастем. Суҳбатам намекарданд, гӯшмонам намекарданд. Ба бар намудани либосҳои тоҷикона ҳунарнамоӣ мекунад. Сирри ин дар чӣ бошад? Либоси миллии хешро, анами сабки миллии хешро муаррифӣ намоям. Сарвиноз Юсуфӣ оиладор, соҳиби ду фарзанд мебошад. Анамин суруда ба ман медиҳед тамом. Бакси сафарат гирифти ман гиря кадум. Афзалшоҳ ва Сурайё яке аз мухлисони беҳтарини Сарвиноз мебошанд. Бо як ҷаҳон меҳру муҳаббат бароятон салом мегӯем, азизон. Инак барномаи «Сабк аст падид» дар экранҳои шумо, ки боз аз сабки эҷод, ҳунар, истеъдод ва маҳорати як ҳунарманди ҷавон бароятон қисса хоҳем кард, ки ин аст Сарвиноз Юсуфӣ. Сараввал шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва мехоҳем бифаҳмем, ки дар чӣ корҳо машғул ҳастед, аз пайи чӣ корубор ҳастед. Аввалан саломи худро ба кулли ҳамватанонам, ба кулли тамошобинони телевизиони Сафина мерасонам ва бисёр хушҳолам, ки анамин чунин барномаҳои ҷолиб ташкил мекунеду аз ҳолу аҳволи мо ҳунармандон бохабар мешавед. Ҳунарманд аз пайи чӣ аст? Ҳама вақт аз пайи эҷодиёт ҳастем. Кӯшиш мекунем, ки бештар сурудҳои хуб, клипҳои хуб сабт кунему манзури тамошобинон гардонем. Сарвиноз, вақте ки шумо дар ҷодаи ҳунар қадам гузоштед ва дар ин роҳи пурпечтоби санъат ягон бор аз худ ҳарос надоштед, ки комёб намегардед? Роҳи санъат бисёр роҳи душвор аст, нозук аст. Санъат худ як тозагиро мепарастад, нозукиро мепарастад. Ва буд, тарсу ҳарос буд. Албатта ки шояд ки боварӣ ҳам надоштам, ки роҳи хешро меёбам дар ҷодаи санъат, лекин аз хурдӣ ҷуръат доштам. Вақте мегӯянд, ки инсон агар ҷуръат дошта бошад, мешавад. Ва албатта ки анамон буданд анамон рӯзҳои сахтиҳо, душвориҳо, ки паси анамон пардаҳо, паси анамон телевизиону мисол сабтҳои сурудҳо мерафтем, намешинохтанд. Ҳунарманд нав ки ба ҷодаи санъат ки қадам мондем, назаршон намегирифт, суҳбатам намекарданд, гӯшмонам намекарданд. Анамин ба душвориёш хай гузаштем, хушбахтона. Дар ҷодаи санъат идеали Сарвиноз кист ва ба кӣ пайравӣ дорад? Ростӣ, аз хурдӣ анамин шодравон Нигина Раюпаро беҳад ҳунарашонро дӯст медоштаму гӯш мекардам. Фитаҳояшро харида мемондаму дар анамин хонаю гӯш мекардам ва як чи ба худ меомӯхтам. Хай, албатта ки баъдан аз дигарро пурсон шудам, чӣ гуна роҳ ёбам ба санъат, чӣ кор кунам. Баъдан хай буданд дӯстоне, ки масалан як роҳи санъатро ба ман албатта ки як нишон доданд ва омаданд, устодое буданд, ки дастгирӣ карданд, ки ба ҳамин рӯзҳо расидем. Яъне ки ҳунари волои ҳунарманди варзида Нигина Рауфова шодравон сабаб гардиду Сарвиноз ҷодаи ҳунарро пешаи худ кард. Ҳатто аз дӯстдорӣ анамон сурудҳои устод, якду сурудашонро низ, ин ба хотири он набуд, ки шеъри як касро дуздӣ мекунам, он аз дӯстдорӣ буд сароидам. Ва ҳатто дар як маърака шиштагӣ будем, устод Нуқра Раҳматова гуфт, ки бениҳоят сурудҳои анамин шодравона хуб сароидаи, беҳтару хубтар сароидаи. Бовар кунед, агар як қабат анамин гӯшт гирифтам аз шунидани анамин гапҳо. Ман худ дар жанри эстрада суруд мехонам ва жанри анамин жанру сабки халқиро бениҳоят дӯст медорам. Бароям осонтар аст дар жанри халқӣ суруд хондан ва бисёр сурудҳои халқиро мегираму анамон хел масалан дар сабки халқӣ мехонаму, лекин дар анамон жанри эстрада омехта мекунам. Лекин гумон мекунам, ки халқиро бештар дӯст медораму бештар ба анамон сабки халқӣ пайравӣ мекунам. Бештар Сарвиноз дар рӯи саҳна бо як сабки ба бар намудани либосҳои тоҷикона ҳунарнамоӣ мекунад. Сирри ин дар чӣ бошад? Ман худ зани тоҷик ҳастам, як фарди тоҷик ҳастам. Гумон мекунам, ки ҳар як зани тоҷикро либоси миллии хеш зебанда аст ва мехоҳам, ки дар куҷое ки набошам, анамин як либоси миллии хешро, анамин сабки миллии хешро муаррифӣ намоям. Боре ҳам шудааст, ки Сарвинозро гуфта бошанд, ки шумо як ҳунарманде ҳастед, ки воқеан ҳам симои тоҷикона доред ва дар рӯи саҳна сабку услуби духтари тоҷикро нишон медиҳед. Албатта, ва хушҳол низ мешавам аз ин гуфтаҳои халқ, аз ин гуфтаҳои ягон дӯстонам, аз гуфтаҳои ягон устодонам. Ва ҳастанд шахсоне, ки ҷавонои ҳозира, ки шояд ки барояшон писанд набошад як чеҳраи тоҷикона, як сабки тоҷикона. Боре ҳам шуда буд, ки дар яке аз шабакаҳои иҷтимоӣ ба ман гуфта буданд, ки бисёр як сабкат халқӣ бад аст, хуб мешуд, ки камтар ба Аврупо такя мекардӣ, либосҳоят низ маҳкам бисёр ба мо маъқул нест. Ҳамин гапҳо буд, лекин ман наметавонам ба гуфтаҳои ҳар як мисол шунавандаю ҳар як бинанда кунам, зеро ки ин сабки ман ҳамин хел аст ва маро ҳамин хел халқ қабул карданд ва ба хотири масалан як бинанда наметавонам ман сабки хешро иваз намоям ва муҳим он, ки ба ман маъқул аст. Сарвиноз Юсуфӣ дорандаи як сабки хоса дар ҷодаи овозхонии эстрадаи тоҷик мебошад, ки ӯ бо чунин тарзи сурудхонии халқӣ имрӯз маҳбуби дили шунавандаву бинандаи азизаш гаштааст. Мақсади ӯ дар ҷодаи интихоб кардааш аз ҳунар баҳра бурдан асту ба дигарон рӯҳу илҳоми болида бахшидан. Сарвиноҷон шахси бисёр хуб аст ва бисёр шух аст. Мо бисёр вақт ҳам гап мезанем, шухи шухи бад аст ва қатъи ӯ нафар мешинӣ, Сарвинозҷон қатъи зиқам намешӣ. Сабки Сарвиноз Юсуфӣ дигар тараф, равишаш дигар тараф аст, аз ман дигар тараф ва як хел ҳамин чизҳоро аз ман мепурсад, ки чӣ хел милизм мегӯянд, ҳамин равиши хонданро чӣ хел омӯхтан дар кор. Баъд ман мефаҳмондам ё ки вай ба ман мефаҳмонд ва ҳам хел ҳамкорӣ мекардем. Як хел сурудҳоро вай аз ман мепурсид, чӣ хел мехонам, ё ки ман аз вай мепурсидам. Ва ҳамкории мо ҳам хел буда сами сипар. Сарвиноз Юсуфӣ як ҳунарманди хуб, як бонуи зебо ва ба худаш як овоз, хусусияти ба худ хосаш дорад ва мо чӣ тавре ки Сарвинозро дар толорҳо, дар саҳнаҳо мебинем, либосҳои ба худ хосеро интихоб мекунад ва бисёр либосҳои миллиро бисёр эътироф мекунад ва бо қариб ки бо тамоми оҳангсозо кор мекунад, бо тамоми шоиро ҳамкорӣ дорад ва як ҳунарманди қобилам гӯя мешавад. Бисёр дар кофтукови оҳанг аст, дар кофтукови шеър ҳамешагӣ ҳаст ва қариб ки бо ҳама ҳунармандон ҳамкорӣ дорад. Сарвиноз дар саҳна озод аст. Ин озодиро бо як саъю талош ва иродаи қавӣ ба даст овардааст ва имрӯзҳо, ки ӯ дар барномаҳои консертӣ дар толорҳои калон баромад мекунад, бо як сабки рақсидан, ишва кардан ва нозу карашмаи тоҷиконаи духтари тоҷикро ҳувайдо сохтан кӯшиш мекунад ва дар ин ҷода муваффақ ҳам гаштааст, чунки бо ин сабк дили ҳазорон дӯстдорони оҳангу суруду мусиқиро ба даст овардааст. Ҳамин сурудои Сарвиноз бисёр, ҳамин ҳамаи сурудош ба ман писанд аст, не ки ҳамин меҳри туро бисёр таби дили худам буд ва як хел вақт месароидам, рости гап, ва мехостам як ду мисраашро бихонам. Ман дар сари кӯи ту надидам хоке ки ба сар накарда бошам. Ман дар сари кӯи ту надидам хоке ки ба сар накарда бошам. Аз дасти ҷафои ту намондааст шаҳре ки хабар накарда бошам. Аз дасти ҷафои ту намондааст шаҳре ки хабар накарда бошам. Набари аз дили ои на ғубор хона рӯшан ба чароғам накунӣ. Бештар шумо бо кадом тарроҳон ҳамкорӣ доред ва вақте ки рӯи саҳна ҳунарнамоӣ мекунед, ҳанамун сару либосе ки шумо ба бар менамоед бо ёрии кӣ? Бештари либосҳоямро худам интихоб мекунам. Худам интихоб мекунам. Аз тарроҳон бо Хуршед Сатторов, бо Умед Нигматов бештар ҳамкорӣ зич дорам. Имрӯз шумо ба сабки худ чӣ гуна баҳо медиҳед? Боварӣ доред ки дар ҷодаи ҳунар яъне як сабки хосаи худро дарёфт кардаед? Ман мехоҳам ки ба ман анамон халқ баҳо диҳад. Ман наметавонам худамро баҳо диҳам. Вақте ки инсон аз худ, аз ҳунари худ розӣ аст, бештараш ки дигар корро давом надиҳад. Ва то ҳол аз худам розӣ нестам. Бисёр корҳо дар пеш аст ки бояд ки ба анҷом расонам. Лекин амиқа метавонам гуфта ки ман як сабки анамин тоҷиконаи хешро дорам ва гумон мекунам ки ба ягон кас пайравӣ намекунам. Яъне ки то ҳоло ҳам Сарвиноз худро муваффақ намеҳисобад? На. Инҷо барои ман ва барои бинанда ва бахусус барои мухлисони шумо низ аҷиб аст ки бифаҳманд Сарвиноз чанд фарзанд дорад. Каме аз зиндагии худ қисса мекардед? Хушбахтона зани хушбахт ҳастам, модари хушбахт ҳастам, соҳиби ду фарзанд ҳастам. Фарзанди калониям бо номи Хуморҷон 11 сола, фарзанди хурдиям бо номи Абубакрҷон 3 сола. Ва кӯшиш мекунам ки дар кадом соҳае набошам, дар кадом коре набошам, бояд ки зан будани хешро фаромӯш накунам. Албатта ки бо ин нигоҳ накарда як модари хуб будан дар кор, як кадбонуи хуб будан дар кор. Сарвиноз Юсуфӣ оиладор, соҳиби ду фарзанд мебошад. Яъне ӯ дар баробари ҳунарманд будан сараввал модари ҷавон аст ки имрӯзҳо дар баробари душвориҳои роҳи санъат ба тарбияи фарзанд низ машғул мебошад. Ӯ ҳамчун зан инро қарзи аввалини худ дар зиндагӣ меҳисобад. То имрӯз вақте ки шумо рӯи саҳна ҳастед, чанд албоми худро ба мухлисон пешниҳод кардед ва чӣ қадар ҳаҷми суруд доред? Тӯли 14 сол мешавад дар санъат ҳастам, лекин то ҳол дар ҳамин 14 сол фақат 2 албом дорам. Лекин албомҳои ман пурра аз шеъру суруд ҳастанд. Масалан, ҳаст ҳунармандое ки дар як албоми хеш як 10-12 сурудро ҷой мекунанд. Лекин гумон мекунам ки ҳар як албоми ман аз 18-20 суруд зиёд аст. Аввалин албомам бо номи Қатраи ашк аст. Дуюмин албомам соли 2012 бо номи 1001 шаб ки дар анамон маҷмӯаи Кохи Борбад аввалин консерти хешро барпо намудам бо номи 1001 шаб. Баъд аз ин анамин консерт анамин албом низ даст пешкаши мухлисонам гардида буд. Яке аз анамин оҳангсозон, агар ки шояд ки шинохта бошед, Фахриддини Холмат бо тахаллуси Фарҳоди Мелод. Вақте ки мо ҳамкорӣ мекардем, баъдан ҳамин суруди «Ҳазору як шабро», «Зулайхо, Зулайхо, азизат куҷо ҳаст, ҳамон ошиқи пок Юсуфат куҷо ҳаст», вақте ки ҳам як кам кам замзама кард, ман, бовар кунед, давомаша гӯш накардам, гуфтам, ки ба ман писанд аст, анамин суруда ба ман медиҳед, тамом. Барои чи ки ин худаш як суханҳои, як суханҳо, як номҳои таърихӣ ки ҳастанд, гумон мекунам, анами хел ҳис кардам, ки дар дили мардум тез ҷо мешаванд. Ва ҳамин хел низ шуд. Куҷое ки ҳамравам, як бор, ду бор ин суруда ман дар он ҷо замзама мекунам. Баъдан ҳамин хел фикр кардам, ки ин яке аз анамон қиссаҳои ишқи анамон дар анамин «Ҳазору як шаб» мо як қиссаи Юсуфу Зулайхо, қиссаи Фарҳоду Ширин, қиссаи Лайлию Маҷнунро ҷо кардем ҳамаро ва ба анамон ҷавонои ҳозира анамин маъне нишон додем, ки бинед, ки чӣ қадар ишқи пок доштанд. Пас куҷо шуд ишқи анами поки ҳамин анамуно? Пас чаро ки шумо наметавонед анамин гуна ишқи пок дошта бошед? Ва бо яке аз анамон коргардонҳои шинохта, Баҳриддин Раҷабов, ҳамин тасмим гирифтем, ки анамин номгузории консертро «Ҳазору як шаб» мемонем. Барои Сарвиноз аз ҳама сурудҳояшон бештар кадом сурудаш азиз аст, ки бо сабки хоси дили худ саруда бошад? Барои ман ҳамаи сурудам азиз аст, зеро ки ҳар як модар, чунки ҳар як фарзанд барои модар азиз аст, барои мо ҳам анами хел сурудамон азиз аст. Мисол, бисёри шунаванда инро дарк намекунад, танҳо як 3 дақиқа гӯш мекунад, ҳаловат мебарад ё ин ки, масалан, маъқул намекунад ҳамон суруда. Лекин мо чӣ қадар заҳматҳо кашидаем, худамон медонем. Лекин наметавонам гуфта, ки бароям кадомаш азиз асту азиз нест. Фақат метавонам гуфта, ки сурудҳое ҳастанд, ки дар анамин ҷодаи анамин санъат, дар анамин ҷодаи ҳунар мара муаррифӣ бештар карданд барои халқ. Аз нигоҳи шумо, кадомаш шуморо бештар муаррифӣ кард? Суруди «Намеша аз ту дил биканам». Ҳамин, гумон мекунам, ки анамин суруд буд. Хуб, метавонед барои мо, барои бинандаи азиз ва барои мухлисони худатон чор мисра аз порчаи ҳамин сурудро қироат кунед? Ошиқ ба чаруи мол ба камар баста кадӣ, мери ба сафар, ки қулфи дар баста кадӣ, бакси сафарат гирифти, ман гиря кадум, як бор надидӣ, чашми тар баста кадӣ. Э, намешасту дил биканум, хушкалому ширин суханум, дӯст дорамат, дӯст дорамат, э, чаро намеой ба диданум? Дӯст дорамат, дӯст дорамат, чаро намеой ба диданум? Хуб, агар махфӣ набошад, ин сурудро Сарвиноз барои кӣ суруда бошанд? Кист, ки то ҳанӯз ба суроғи Сарвиноз наомадааст? Бисёр анамихе суолҳо мешаванд аз тарафи ровиён, аз тарафи ягон мухлисон. Ва шумо фақат фикр накунед, ки ин дарди дили мо ҳунармандон аст. Мо дарди дили анамон мардуму анамон мухлисона месароем. Яъне ки Сарвиноз танҳо ба хотири мухлисон месарояд, ба дарди дили мухлисон мехоҳад, ки дармон бахшад. Беҳтарин. Хуб, ба ғайр аз ин сурудҳое, ки шумо, масалан, халқӣ месароед, дар ҷудаи эстрада месароед, аз ҷудаи кадом жанрҳо низ баромада метавонед? Ҳамчун як ҳунарманд мехоҳам, ки аз уҳдаи ҳама жанрҳо бароям: фолклор, шашмақом, классика мехоҳам, бисёр дӯст медорам. Лекин дар ниятам ҳаст, ҳатто бо анамин устодонам як маслиҳат кардем, ки кам-кам агар кӯмак кунанд, ақаллан барои анамон таби дили хеш, барои орзуҳои худам як дусурудӣ дар анамин сабк, дар анамин жанрҳо хонам. Мувофиқи шарти аввали барномаи мо, ки интихоб ном дорад, мо ба шумо ягон супориш намедиҳем. Метавонед барои мо, барои бинандаи азиз аз жанри шашмақом ё ин ки классик як чор мисра суруд замзама намоед? Кӯшиш мекунам, лекин гумон мекунам, ки устодон эрод намегиранд, чунки ман дар жанри шашмақому дар жанри классика ягон бор суруд нахондам ва то ҳадди имкон кӯшиш мекунам. Эй, ҳузури мақдамат дар зиндагӣ бурҳони ман, мурда будам, зиндаям. кардӣ биё эй ҷони ман. Мурда будам, зиндаям кардӣ биё эй ҷони ман. Баҳри побӯси ту ҳар сабзае сар мекашид, э баҳри побӯси ту ҳар сабзае сар мекашид. Дошт бо худ нусхае аз ҳасрати миҷгони ман, дошт бо худ нусхае аз ҳасрати миҷгони ман. Интизорӣ доштам дар гӯшаи вайронае, интизорӣ доштам э дар гӯшаи вайронае. Юсуфистон кард васлаш, Юсуфистон кард васлаш кулбаи эҳзони ман. Юсуфистон кард васлаш э кулбаи эҳзони мане. Ташаккури зиёд, хаста набошед. Боварӣ ҳосил кардем, ки Сарвиноз дар баробари дар жанри эстрада суруд хондан, инчунин дар жанри классикани хуб месароиданд. Ташаккур. Сарвиноз, мегузарем инҷо ба шарти дуюми барнома, ки андеша ном дорад. Агар рафту вақте ки Сарвиноз ба кӯча мебарояд, шаҳрвандон нашиносанд ва ҳатто аз номи ин сароянда огоҳӣ надошта бошанд, дар ин лаҳзаҳо шуморо чӣ эҳсосот фаро мегирад? Мо ҳунармандон бояд ки ба ҳамаи анамин шартҳо, ба ҳамаи анамин саволҳо, ба ҳамаш аллакай омода бошем. Хай, ғамгин мешавам як каме, лекин анамон ақида мекунам, ки анамон чизе ки дар кор аст, ҳамона ман аз ҳудаш баромадагӣ нестам ва кӯшиш мекунам, ки ислоҳ кунам. Лекин то ҳадде ки мара агар мардум нашиносанд, ман худма муаррифӣ намекунам. Бигзор мара мардум шиноса. Ман наметавонам, шарм мекунам, ки кӯча бирома бигӯм, ки ман ҳамин хел одамо мара мешиносанд. Хай, рафта ки ягон каса мепурсанд, ҳамин гуна ҳунарманда мешиносанд? Хай, ҳа гуфт, хурсанд мешам, не гуфт, хай, ин ҳамин хел будааст. Хай, хафа намешам. Ин шояд ки ҳамон гуна шахсоне бошанд, ки масалан ҳамон сабки халқира, сабки миллира дӯст надошта бошанд. Пас ин ихтиёри оно аст ва кӯшиш мекунам, ки дар дили ани мардум ҷо шавама, мара хуб қабул кунанд. Ташаккури зиёд. Мо низ итминон дорем, ки то ин ҷодае ки Сарвиноз муваффақ шудааст, ва боварӣ дорем, ки дар оянда низ боз аз ин ҳам муваффақтар мегардад. Ташаккур. Боз ин ҷо андешаи дигар аст. Албатта, ҳар як сароянда, ҳар як ҳунарманде, ки рӯи саҳна мебарояд, ҳатман барои худ мухлис дорад, масалан, хоҳи духтар, хоҳ писар, хоҳ ҷавон, хоҳ зан. Ва дар ин вақт, масалан, аз касе пурсон шуданд, ки Сарвинозро мешиносед, шуморо шиносанд, эҳтиром кунад, чӣ эҳсосот дар ин лаҳза боз шуморо фаро мегирад? Ин як хушбахтӣ аст. Ҳунарманд бисёр аст, зиёд аст, лекин ҳамаи уна мардум қабул карда наметавонад. Хеле дар кор аст, ки заҳматҳои зиёд дар коре, ки дар дили анамон мардум ҷо бигирем. Чӣ хеле ки шумо гуфтед, мо як касем, ҳунармандо зиёданд, нозуктаранд. Дар дили нозуки оно ҷо шидан лозим ва пеш аз он бояд ки хоксориро пеша кард. Мерам маъракаҳо, мерам ягон ҷашнҳода, ки меоянд, масалан, ки ҳамсӯҳбат шавем, бо ҳамдигар акс гирем, хурсанд мешавам. Дили онҳоро ранҷондан дар кор нест, барои ки ҳамоно ҳаст, мо ҳастем. Дар ин лаҳзаи кӯтоҳе, ки мо бо шумо суҳбат оростем, буд инҷо ногуфтаҳое, ки Сарвиноз ҳанӯз нагуфтаанд? Ростӣ, аз анамон устодон, устодони ҳамин санъат мехостам, ки бештар мо ҷавононро дастгирӣ кунанд. Ва ҳастанд устодое, ки масалан ки эрод мегиранду ҳунартон намешавад, бисёри ҷавононро дилхунук мекунанд аз анами роҳи санъат. Гумон мекунам, ки баръакс бояд бошанд, дастгирӣ кунанд, ки мо то ки ҳунармона сайқал бидиҳем. Ташаккури зиёд. Хуб, барои мухлисон ва барои тамошобинон чӣ гуфтанед? Миннатдорам бори дигар, ки таклиф кардед, ва миннатдорам аз мухлисони хеш, ки маро дарк мекунанд, ҳунари маро қадр мекунанд, ва ба ҳамашон тани сиҳат таманно дорам ва ваъда медиҳам, ки сурудҳои нав ба нав барошон эҷод кунама, ҳамроҳам бошанда. Танҳо мо нагузоранд. Шумо инҷо аз мухлисон ёд кардед, Сарвиноз, ва хостед, ки мухлисонатон дар паҳлӯи шумо бошад. Аммо шумо зайли суҳбат кардед, ки ба қавле ки барнома ба анҷом мерасад. Инҷо барнома ба анҷом намерасад ва мо мегузарем ба шарти сеюми барнома. Намедонистам, ки шартҳои зиёд. Шарт сеюм бошад, дархости мухлис аст. Мо дархости мухлисонро ба инобат гирифта, якчанд нафарашонро ба барнома даъват мекунем ва инҷо як ду мухлис шумо ба барнома ҳозир шуданд ва мехоҳанд бо шумо ҳамсӯҳбат шаванд ва аз мо хоҳиш карданд, ки мехоҳанд бо ҳамроҳии Сарвиноз Юсуфӣ як сурудеро замзама кунанд. Ва инҷо мо суҳбатро бо шумо ба итмом мерасонем, аммо барномаи мо идома дорад. Ба бинандаи азиз низ ёдовар мешавем, ки шумо бошад моро ва телевизиони Сафинаро тарк насозед, чунки мисли барномаҳои қаблӣ бахши сеюми барнома, ки дархости мухлис ном дорад, Сарвиноз Юсуфӣ бо хоҳишу дархости мухлисон суруд замзама мекунад ва дидору мулоқот бо онҳоро меварзад. Пас моро ҳамроҳӣ намоед. Афзалшоҳ ва Сурайё яке аз мухлисони беҳтарини Сарвиноз мебошанд ва ба унвони барномаи мо низ нома ирсол намуданд, то бо сарояндаи дӯстдоштаашон Сарвиноз Юсуфӣ дидору мулоқот намоянд ва мо низ хоҳиши онҳоро ба ҷой овардем, ки онҳо аз ин хеле хушҳол гардиданд. Бародар Афзалшоҳ як чанд муддат аст, ки бароям нома менависад. Хай, апаҷон, мухлис ҳастам. Бисёранд мухлисҳо, лекин ҳастанд бо аз он мобайни мухлисҳо ягонта чинда чиндае, ки бештар самимӣ ҳастанд. Инро аллакай ҳамин ҳунарманд худаш ҳис мекунад, дарк мекунад ва гумон мекунам, ки ин анамин бародари азиз, додари гиромӣ мухлиси ашаддӣ ҳастанд ва ба ҳамон хотир рад накардам. Масалан, гуфтанд, ки мехоҳам бо шумо ҳамкорӣ кунам, мехоҳам, ки ҳар як қадаме, ки шумо дошта бошед дар ҷодаи санъат, ҳамроҳ бошам, агар рад накунед. Мехостанд, гумон мекунам, ки ба орзуяш, яке аз анамон орзуҳояш расид. Ман аз аввал орзу доштам, ки бо апаи Сарвиноз рӯпарӯ шида бо ҳам суруд хонем, бо ҳам суҳбат кунем. Имрӯз бошад, дархости моро қабул кардам. Мо бо ҳамроҳи онҳо шида суҳбат кардем, суруд хондем. Хеле шодам аз ин. Сурайёҷон бошад, тӯли 7 сол аст мухлисӣ мекунад ва тамоми барномаҳои консертие, ки дар он ҷо ман барномарезӣ дошта бошаму баромад мекунам, бо як дастагули зебо, бо як тӯҳфае меояд. Рости гап, рӯзҳое мешавад, ки ман фаромӯш мекунам аз анамин рӯзи таваллуди худам, рӯзи таваллуди фарзандоам, мисол. Лекин Сурайёҷон ҳамаша медонад. Саҳар аллакай барвақттар ё ин ки хона мебиёяд, ё ин ки занг мезанад, ки ман дар куҷо ба бошам, пешам биёяд, то ки анамин табрик кунад. Беҳтарин анамин инсонҳо ҳастанд. Мо бо анами мухлисом зиндаам ва гуфтаниам, ки касе набошад, агар аз самими дил бошад мухлисонам, ман ҳамеша тайёрам, ки бо онҳо мулоқот кунам, суҳбат кунам, рафтуомад кунам. Бори аввал мо дар назди маркази савдои Садбар бо апаи Сарноз шинос шудем ва бисёр инсони хоксор аст. Ман пеш аз апаи Сарноз бисёр ҳунармандона мешиносам, ки мисли ин кас хоксор нестанд. Ва вақте ки ман бори аввал апаи Сарноза даъват кардем ба меҳмонӣ хона, рад накарданд. Майли гуфтам, боварӣ надоштем, ки он кас мебиёянд, лекин занг заданд, ки суроғаи хонаатонро те, мо омада истодем. Ва то даме ки он кас омада нарасиданд, ман бовар накардам, чун зимистон буд, хунук буд, ҳам ҳамон рӯз барф хеле зиёд буд. Ва аз ҳамин, аз он лаҳзаҳо мо рафтуомад дорем. Ман тамоми оилаи он каса мешиносам, онҳо низ бо оилаи мо дӯстӣ дорем. Ва дар баробари оне ки ман Сарвиноз Юсуфиро мешиносам аз наздик, боз аз шумо хоҳиш кардам, ки дар барнома ҳамроҳашон иштирок кунем ва дар барномаҳои дигарашам низ хоҳиши иштирок кардан дорам ва мехоҳам ҳамеша ҳамроҳаш бошам ва дастгирӣ кунем. Ҳамчун мухлис орзу мекунам, ки Сарвиноз Юсуфӣ ҳамеша дар ҷодаи санъат муваффақ бошад, хушбахттарин зани тоҷик бошад ва ҳамеша хоксор бошад. Сарвиноз аз оне, ки ӯро мухлисонаш қадр мекунанду ҳамеша эҳтиромашро ба ҷой меоранд, хеле хушҳол аст ва ҳамеша як шиёр дорад, ки мегӯяд: «Мухлисон ҳастанд, ки мо ҳастем». Як шахсро ноумед кардан кори хуб нест. Масалан, бо як умед, бо як самимият мухлис ба мо дил мебандаду, мисол, орзуи ҳавас мекунад. Мо бояд ки рад накунем сухани мухлиса, агар ки самимӣ бошанд, барои он ки ҳама муваффақияти мо, агар ки аз мо ҳам вобаста бошад, аз мухлисон бештар вобастагӣ дорад. Агар моро мухлис, анамин мардум қабул накунад, мо муваффақ намешавем дар ҷодаи санъат. Барои ҳамин кӯшиш мекунам, ки дар дили мухлисонам бештар ҷо шаваму боварияшон надароям, аз боварӣ набароям. Чӣ қадаре ки мухлисонам маро қадр мекунанд, эҳтиром мекунанд, ман бештар онҳоро қадр мекунам, эҳтиром мекунам ва анамон қадар ки аз тарафи онҳо самимӣ бошад, самимияти ман низ нисбати онҳо зиёд мешавад ва ҳамаашонро эҳтиром мекунам, қадр мекунам. Куҷое бошанд, саломат бошанду бо мо бошанд. Бинандаи азиз, сабки ҷилои як ситора буд аз дурахши санъати овозхонии эстрадаи тоҷик дар барномаи «Сабк» Сарвиноз Юсуфӣ.